намози имсолаи иди фитр дар масҷиди марказии шаҳри душанбе пойтахти кишвар бо амри маъруф ва суханони табрикии Сайд Мукаррам Абдулқодирзода раиси шӯрои уламои маркази исломии Тоҷикистон баргузор гашт. Абдулқодирзода дар суханронӣ бештар дар мавриди неъмати ваҳдат ва амният барои мардуми кишвар суҳбат кард ва аз намозгузорон даъват кард, ки нагузоранд ягон қувваи бадхоҳ ба амнияту осоиштагии кишвар халал ворид кунад. раиси шӯрои уламо гуфт, дар рӯзи иди фитр мусулмононро зарур аст, ки кинаву кудуратро аз синаҳо дур карда аз якдигар узр бипурсанд. шумораи намозгузорон дар масҷиди марказии шаҳри душанбе ин бор ба фарқ аз солҳои пешин камтар ба назар мерасид. бисёриҳо баъд аз намоз ба ҷое мешитофтанд ва баъзе мегуфтанд, ки ба онҳо дастур доданд, ки имрӯз ба ҷои кор ҳозир шаванд. ҳарчанд ҳукумати Тоҷикистон иди Рамазонро расман барои мардум рӯзи ғайрикорӣ ва таътил эълон кардааст. зимнан бо вуҷуди он, ки қабл аз иди фитр раҳбарияти шӯрои уламои Тоҷикистон хостори танзими идгардаки кӯдакону тифлон дар ин рӯзи ид шуда буд, аммо идгардаки кӯдакон мисли солҳои қаблӣ дар шаҳр ҷараён дошт. шӯрои уламои маркази исломии Тоҷикистон бо муроҷиат ба мардум гуфт, ки таҳияи дастурхони бодабдаба ва идгардак ё гаштугузори кӯдакон дар рӯзи иди фитр дуруст нест. эмомалӣ раҳмон раиси ҷумҳури Тоҷикистон ҳам аз мардум хост, ки рӯзи ид ба исрофкорӣ роҳ надиҳанд ва аз оростани дастурхонҳои бодабдаба худдорӣ кунанд. дар зимн таи як моҳи ахир дар робита ба саҳми қонуни танзими ҷашну анъанаҳо аз тариқи шабакаҳои давлатии Тоҷикистон барномаҳо ва назарпурсии микрофони озод баргузор карда мешавад. таи тақрибан 2 ҳафтаи ахир сокинон назари худро ба таҷлили идҳои мусалмонӣ иброз медоранд. дар аксари маврид сокинон хилофи хароҷоти барзиёд дар рӯзи таҷлили идҳои мусалмонӣ ва ҳатто идгардаки кӯдакон суҳбат мекунанд. бархе пешниҳод ҳам кардааст, ки дар робита ба ин суннати ҷашнгирии идҳои мусалмонӣ дар қонуни танзими ҷашну анъана тағйирот ворид карда ва маҳдудиятҳо ҷорӣ шавад. бар изофаи ҷанбаҳои иҷтимоӣ, тамаркузи тоза сари мавзӯи идҳои мазҳабӣ, идомаи коҳиш додани таваҷҷӯҳи махсусан ҷавонон ба дину мазҳаб ва гароиши онҳо ба равияву ҷараёнҳои мамнӯи мазҳабӣ аст. дар гузашта афзоиши ҳузури мазоҳиби мухталифи динии ислом дар Тоҷикистон боиси баҳсҳову раддубадалҳои зиёде сари мавзӯъҳои мухталифи диниву дунявӣ гашта ва ҷомеа, махсусан ҷавононро ба сангарҳои мухталифи ин баҳсҳо кашида буд. барод Юсуфӣ, Радиои Озодӣ, Душанбе.